салом мухлисони футбол. Имрӯз мо тасмим гирифтем рубрикаи савол ҷавоб бо футболбозонро пешниҳоди шумо созем. шумо аллакай аз рафти ин гуна навор огаҳӣ доред, зеро мо қаблан низ пешкаш карда будем. барои дастгирӣ танҳо лайк гузоштан кофӣ аст. агар омода бошед, пас сар мекунем. сагҳо ё гурбаҳо? Сагҳо. NBA ё NFL? ман бештар NBA тамошо мекунам. аммо дар охири мавсим NFL бештар ҷолиб мешавад. Марадона ё Пеле? ҳардуяш. Питса ё паста? ё бугир? Савол душвор аст. интихоби ман паста. Рибери ё Робин? ҳардуяш. мо онҳоро Робери мегӯем. Гол ё ассист? Гол. Апел ё Ла Лига? Апел. Париж ё Мюнхен? Албатта Мюнхен. Дрейк ё Кендрик Ламар? Дрейк. UFC ё бокс? Бокс. Левандовски ё Бензема? Албатта Левандовски. фаҳмидам чаро ин саволро пурсидед. Бензема мавсими қаблӣ олӣ бозӣ карда буд. панир ё шоколад? панир бо шоколад. Надал ё Федерер? Федерер. чемпионати ҷаҳон ё Лигаи чемпионҳо? чемпионати ҷаҳон Месси ё Роналдо? худои ман, савол душвор. ман метавонам ба шумо савол диҳам? ман Роналдоро интихоб мекунам. муқобили Месси ман статистикаи хуб дорам, ана муқобили Роналдо бад. мусиқӣ ё кино? мусиқӣ. Хави ё Иньеста? Иньеста. Хэмилтон ё Ферстаппен? Ферстаппен. Мбаппе ё Анри? чӣ хел инҳоро муқоиса мекунед? онҳо ку аз дигар давру замонанд. агар айни ҳолро дар назар дошта бошед, пас Мбаппе беҳтар аст. Анри бошад легенда. дӯстон, шоми имрӯз якчанд рақобатҳои ҷолибе ҳастанд, ки дар доираи чемпионати Аврупо баргузор мешаванд. 1x ба ҳамаи бозиҳо коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунад, ки тамошои онҳоро бозам шавқовартар мегардонад. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. Пулишич ҷавоб де. таърихи бозичаҳо ё суперсемейка? Суперсемейка. Ҷастин Бибер ё Дрейк? Дрейк. ду маротиба қадпас будан ё фарбеҳ будан? қадпас будан. гол ё ассист? гол. телефонро гум кардан ё ҳамёнро? ҳамёнро. колбаса ё чизстейк? чизстейк. мухлисони амрикоӣ ё олмонӣ? амрикоӣ. сагҳо ё гурбаҳо? сагҳо. Человек-паук ё Бэтмен? Человек-паук. Нью-Йорк ё Чикаго? Нью-Йорк. NFL ё NBA? NBA. шоколади амрикоӣ ё олмонӣ? амрикоӣ. Том Бреди ё Арон Роджерс? Роджерс. теннис ё голф? голф. бундеслига ё Лига чемпионов? Лига чемпионов. Октоберфест ё рӯзи муқаддас? рӯзи муқаддас. Месси ё Роналду? Месси. Демси ё Доновен? Демси. дар мунтахаб ғалаба кардан ё дар даста? дар мунтахаб. дӯстон, шумо бошед киро айни ҳол беҳтарин мешуморед байни футболбозон? фикри худро ҳатман дар комментария нависед. лайкро ҳам фаромӯш насозед. ба ҳамин навори имрӯзаи мо ба анҷом мерасад. дар бораи кӣ мехоҳад дар оянда мо ҳарф занем? хоҳиш аз шумо, пешниҳод аз мо. хайр дӯстон.